топ 10 давлатҳои кӯҳсори дунё. Дар ҷойи аввал кишвари Бутан бо 98.8%. Яъне 98.8% ин давлатро кӯҳҳо ташкил медиҳанд. Дар ҷойи дуюм давлати азизи мо Тоҷикистон. Ҳарчанд мо 93% мегӯем, аммо дар аксари адабиётҳо, хусусан дар шабакаҳои иҷтимоӣ 91.9% нишон дода шудааст. дар ҷойи сеюм ҳамсоямон Қирғизистон 90.7%. дар ҷойи сеюм кишвари Лесото 90.5%. дар ҷойи панҷум Черногория 89.3%. дар ҷойи шашум Арманистон 85.2%. дар ҷойи ҳафтум Македонияи Шимолӣ 85.5%. дар ҷойи ҳаштум Швейтсария 83.6%. дар ҷойи нӯҳум Ливан ёхуд Лубнон 81.1% ва дар ҷойи даҳум кишвари Непал 80.7%. ин буданд давлатҳое ки шумораи аксари масоҳати давлаташонро кӯҳҳо ташкил медиҳанд.